ҳамаотон ба салом дӯстони азиз. Бо бисёри хоҳиши подписчикҳо навор гирифта мешавад. Мана Ҷаҳонзеб яъне ки Қарашқум дӯстони азиз, номи наваш Ҷаҳонзеб шудагӣ. Барои шербачаҳои Ҷаҳонзеб ин видео чақадр хоҳиш кардам. Хеле майлаш, ҳатман видеоро та охир тамошо кунедтон. Ба касе ки писанд омад ҳатман лайк ва поделиться карданро фаромӯш насозед. Санҷар медиа меша дар хизмати шумо аст. Хайр, рафтем видеоро та охир